салом, мурод. Дӯстон, имрӯз тасмим гирифтам ки ба шумо дар бораи забони русӣ суҳбат кунам. Инак забони русӣ яке аз забонҳои давлатӣ дар Русия, Беларусия, Казоқистон ва Қирғизистон ба шумор меравад. Дӯстон, ба забони русӣ зиёда аз 300 миллион мардум дар кӯлаи замин суҳбат мекунанд. Бо забони модарии мо бошад фақат ки 14 миллион. ин маънои онро дорад ки русизабонон дар рӯи дунё 22 баробар бисёранд. Не, ин ҳеҷ маъние надорад ки забони тоҷикӣ бад аст ё забони тоҷикӣ бемаънӣ аст ё забони тоҷикӣ бой нест. Забони тоҷикӣ албатта бой аст, ба он маъное ки мо чунин шоирҳо ба монанди Фирдавсӣ, Рӯдакӣ, Абу Али ибни Сино, Хайём, Шерозӣ ва Саъдии Шерозиро дорем. Ва имрӯз бошад мо дар бораи фоидаҳои забони русӣ суҳбат мекунем. Рафтем. Фоидаи якуми забони русӣ. Чӣ хеле ки мо шумо медонем бисёри муҳоҷиратҳо бо бисёри муҳоҷирон аз Тоҷикистон ба Русия ба монанди ман ба автобус ё ба мошин мераванд ва ин боиси он мешавад ки бисёр қирғизҳо ва қазоқҳо аз мо пул меситонанд. Барои чӣ? Барое ки мо забони русиро хуб намедонем, барое ки мо ҳуқуқ ва талаботҳои худро аз онҳо талаб карда наметавонем, барои навақа моро штраф мекунанд ва барои навақа бесабабона пулҳои моро аз киссаи мо шумо мегиранд. Фоидаи дуюми забони русӣ бошад кор дар Федератсияи Русия. Албатта ҳастанд бачаҳое ки сар мекунанд: забони русӣ муҳим нест, бе забони русӣ на фалон чӣ кор кардааст, бе забони русӣ на фалон чӣ бало кеста. Мо дар бораи хеле одамҳо гап намезанем, мо дар бораи чизҳои хубе гап мезанем ки агар шумо бо забони русӣ хуб суҳбат кунед, имкониятҳои шумо бисёр аст. Много работы у вас? Нет, нормально. Нормально? Да, конечно. Байнак фоидаи сеюм роҳ ба олами беруна. Мисол киноҳои беҳтарин, документарни филмҳои беҳтарин, китобҳои беҳтарин ва чизҳои беҳтарини рӯи дунёро бо забони русӣ шумо дарёфт карда метавонед. қариб ки ҳама маълумотҳо дар интернет бо забони русӣ бе ягон мамнуият дар пеши пои шумост ва дар дасти шумост. Инак фоидаи чаҳорум бошад: аз фиребу найрангҳои посредникҳо эмин меистед. Мисол ҳодисае ки бо ман рух дод, як анкета барои РВП, 3 варақ аст, бо забони русӣ навистагӣ аст. Чӣ кор кунам дар кор? Агар вақт гирад, агар максимум аз шумо 10 минут вақтам мегирад, не ки аксарияти мардум мепурсанд 2000 сум ва вақти шумо. Агар ки шумо забони русиро хуб донед, худ баҳзур бе ягон мамоният ин ҳуҷҷатҳоро пур мекунед ва дигар ҳуҷҷатҳо бошад барои кор ва фаъолият дар Русия барои шумо ёрии бисёр мерасонад. Ва панҷум муфиди забони русӣ барои ман он буд, ки забони русӣ яке аз бойтарин забонҳо дар рӯи дунёст. Яке аз забонҳоест ки тамоми китобҳо ба забони русӣ перевод шудааст ё шуда истодааст. Албатта ҳама китобҳоро намекунам. Фоидаи муфидтарин он аст ки шумо агар хоҳед ки забони англисиро омӯзед ё забони немисиро омӯзед ё забони хитоӣ, шведӣ, фарқ надорад кадом забон. Агар шумо хоҳед ки ягон забони хориҷиро омӯзед, шумо ҳамаи он маълумотҳое ки дар интернет аст шумо метавонед бо забони русӣ дастрас кунед. Ва аз оне ки шумо забони русиро медонед, омӯхтани забони англисӣ, омӯхтани забони олмонӣ барои шумо осонтар мешавад. Дӯстон, ин фақат ки фикри ман буд. Шумо чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед, лайк монед. раҳмат барои он шахсоне ки пурсиданд куҷо рафтам, чӣ кор шуд. Дӯстон, аз пайи кору бори зиндагиам ҳатман видеороликҳо бисёр мешаванд. лайк монед, дар паноҳи худо бошед ва худованд шуморо аз коронавирус эмин нигоҳ дорад.